10,000 сомон дар билет гирифтем. дар самолёт инем хеле монудесиям. Чай вода мегам, чай вода. Инамёд 10,000 сомон местам. Бо меган саози қимат шида. Итари мегирем ку нархи бодрингам ку ганда қимат шида. Бодринга нигоҳ кунед чанд сима. Инаме хабодринг 10,000 сомон. салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Инами дар аэропорти Питер будам. Дар инҷа қапидамона хеле қариб 2 соат допрос мекардам. Ина нав ҷавоб додан. Ай сабабе ки дар паспортум штампи Истанбул буда. Барои ҳамин қадар қапидам қариб 2 соат допрос мекардам. Хайна шукри Худо. Гуфтем мо ҳами хеле одамем, мақсад ки мо видео съёмка мекунем, хеле мекунем. Хай пробиват кардам, бо ина ҷавоб мо додам. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. салом алейкум дӯстони азиз, инак мо дар шаҳри Питер ҳастем бо ширкати муҳоҷирон. чӣ боре доред марҳамат занг бизанед, ҳатман худам мерам мегирам боротона дастафка мекунам. Зинда бошед.